бахшида ба соли футболи оммавӣ дар тоҷикистон. соли бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон дар Бразилия. дар фаззои хонадони шумо барномаи гол. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи имрӯзаро аз хабари хуш аз ғалабаи дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон дар гурӯҳи эси бозиҳои ҷоми каспӣ оғоз мекунем. дастпарварони Салоҳиддин Ғафуров дар вохӯриҳои гурӯҳӣ дастаҳои Япония ва Гурҷистонро паси сар гузошта пейсаф шуданд ва ба вохӯриҳои нимниҳоӣ рохар гирифтанд. шоми дирӯз футболбозони мо дар идомаи ин рақобатҳо бо дастаи Туркия ғолиби соли гузаштаи ин бозиҳо ки дар гурӯҳи Д ҷои аввалро гирифтааст қувва озмуданд. гузориши мо дар ин бора. наврасони тоҷикистон ки дар гурӯҳи С бозӣ карданд, аввалан бо тими ҷопон рақобат карда бозиро бо натиҷаи 1-1 мусовӣ анҷом доданд. ба голи задаи Диаки Суджа дар дақиқаи 15 Сироҷиддин Гулмуродов ҷавоб гардонида ҳисобро баробар кард. дар вохӯрии дуюм бо дастаи Гурҷистон наврасони тоҷик ҳамто надоштанд ва аз оғоз то ба анҷом лаҳзаҳои хатарнокро дар назди дарвозаи дастаи Гурҷистон ба вуҷуд меоварданд. аллакай дар дақиқаи 3 ба Муҳаммаҷони Ҳасан муяссар гардид ки голи аввалинро ба дарвозаи гурҷиҳо занад. эҳсони панҷшанбе ва худойдод Узоқов муаллифи голҳои дуввум ва севум. дар дақиқаи охири вохӯрӣ Иракли Бугридзе голи ягонаи дастаашро ба самар расонид ва ҳисоби бозӣ 3-1 шуд. дар вохӯрии охирин дастаи ҷопон бозиашро бо тими наврасони Гурҷистон бо ҳисоби 2-2 мусовӣ анҷом дод. дар ҷамъбаст миллипӯшони навраси кишварамон бо 4 имтиёз барандаи мақоми аввал дар гурӯҳи худ шуданд. рӯзи 7 июн дар варзишгоҳи Алеког аренаи Таллин тими миллии кишварамон дар як бозии дӯстона бо тими миллии Эстония вориди майдон мешавад. сармураббии даста Муҳсин Муҳаммадиев барои иштирок дар ин бозӣ 22 нафар бозингаронро даъват кард ва аз рӯзи 31 май оғоз карда даста дар шаҳраки Алмосӣ ба тамрин шурӯъ кардааст. гузориши навбатии мо. ин навбат Муҳсин Муҳаммадиев ягона легионер Давронҷон Эргашевро аз дастаи Габалаи Озарбойҷон ба ҳайати тим даъват кардааст. дар ҳайати даста 3 дарвозабон, 8 муҳофизатгар, 8 нимҳимоятгар ва 3 ҳамлагар шомил шуданд. тағйирот нисбат ба бозии пешина чунин аст. дар хати мудофиа ин навбат Муҳсин Муҳаммадиев Далерҷон Тухтасуновро аз Далерони Ротепа, Даврон Эргашевро аз Габала, Искандар Ҷалиловро аз Хуҷанд ва Аҳтам Назаровро аз Истиқлол, дар хати васат Хуршед Маҳмудовро аз Истиқлол ва Амирбек Ҷӯрабоевро аз Хайр ба ҳайат ҳамроҳ кардааст. бозингарон Идибек Ҳабибуллоев аз Хайр, Фаридун Шарипов аз клуби марказии варзиши Артиш Помир, Бахтиёр Чориев аз Энергетик, Абдурасул Раҳмонов аз Регритадаз, Аҳтам Ҳамроқулов аз тими Азали Озарбойҷон ва Комил Саидов аз Истиқлол ки дар вохӯрӣ бо дастаи миллии Афғонистон ба ҳайати даста ворид шуда буданд хориҷ кард. натиҷаҳои даври ҳафтуми лигаи миллии футбол дар тағйироти кадрии тимҳои футболи мамлакат бетаъсир намонд. баъди бохти Равшани Кӯлоб аз Хуҷанд бо ҳисоби 3-2 дар шаҳри Кӯлоб, сармураббии даста Ғайрат Мирахмедов аз мансаби худ истеъфо дод. баъди шикаст аз дастаи Хайр бо натиҷаи 1-0 дастаи Далерон Ротепаи Исравшан ҳам без сармураббӣ монд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар ин бора. дар бозии байни дастаҳои Хайри Ваҳдат ва Далерон Ротепаи Исравшан баъди шиносоӣ бо ҳайати тими меҳмонон гумон кардем ки Далерон метавонад бо ситораҳои худ чун бародарон Далер ва Даврон Тухтасунову, Алексей Неъматов, Сафарали Каримов, Акмал Сабуров, Суҳроб Мансуров, Нӯмон Ҳакимов, Саламон Течи ва чанди дигар метавонад бо дастаи Хайр баробарбозӣ карда ҳатто ғолибиятро ба даст орад. аммо ин тавр нашуд. ба назар чунин расид ки ситораҳо чандон ба мавсими имсола омода нашуданд ва наметавонанд бори гарони дастаро ба пеш кашанд. буданд лаҳзаҳое ки метавонистанд ҳисобро кушоянд, вале дар бозии футбол на ҳама лаҳзаҳои ба голзании мувофиқро бо самар истифода карда мумкин аст. Хайр ҳам наметавонад бо ҳайати асосие ки аллакай муайян шудааст ба майдон ояд. кортҳои сурхи бозингарони асосӣ ба он халал мерасонанд. танҳо як голи ба дарвозаи далеронзадаи Айдор Наполеон ки нав ба майдон ворид шуда буд дар дақиқаи 75 тақдири бозиро ҳал кард. сармураббии дастаи Далерон Ротепа Айдин Турдиев баъди ин бохт аз мансаби худ истеъфо дод. ман мехоҳам мухлисони дастаро ва бозингарони дастаро табрик кунам бо ин ғалаба. ғалабаи вазбин буд, чунки шумо гуфте аз сабабе ки ду бозингари мо
аз корти сурх гирифтагӣ бозӣ накардам ва маҳмадалӣ лоиқов лат хӯрдагӣ аз ҳамин сабаб дастамон камтар дар аввали бозӣ камтар тағйир ёфт ва бозӣ ба мумкин гуфтам ки ба он бозӣ ман розӣ нестам ва албатта хурсандам ки ғалаба кардем ва албатта кор мекунем. хуб, Аҳлиддин Турдиев ва шумо дар як даста бозӣ мекунед, дастаи Ситора. Имрӯз рӯбарои ҳам қавлӣ ҳам бозӣ мекунед. Чӣ гуна таассурот? зиндагӣ амин аст ва албатта мо дар пеш бо ҳама ино бозӣ мекардем ва дар дастаҳои Регару, Энергетику, Далерон ҳама бозингароне ки бо дар як даста мо бозӣ мекардем, ҳозир ҳама ино мураббиянд ва хоҳем нахоҳем мо ҳамдигар вомехӯрем ва ман боз мехоҳам ба ин ро мураббиҳо бурдҳо дар пеш ва албатта на дар бозӣ бо дастаи хайр. хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дастаи Далерони Ротепе шаҳри Сарафшан дастаи нав таъсис мебошад. соли аввал аст ки дар лигаи олӣ иштирок мекунад. бо як аз тарафи роҳбарияти дастаи Далерон бо як нияти нек ин қадар бозингарони бо маҳоратро дар дастаи худ ҷалб намуда мехост соли аввал якбора дар ҷойҳои намоӣ соҳиб гардад. мо аз ҷумҳурии ҳамбародари Ӯзбекистон дарвозабонро гирифта будем. вақте ки мо дарвозабонро гирифтем, барои раводид, айсоби раводид ин қадар мушкил буданаш мо аллакай дар чанд бозӣ иштирок карда натавонист ва сабаби асосии имрӯза бохти мо ин дарвозабон мебошад. дар мусобиқаи имсола алҳол ба ягон даста муваффақ нашудааст ки дар муқобили дастаи Истиқлоли Душанбе маҳорати хуб нишон дода ба он баробар бозӣ кунанд. Истиқлол ин навбат дар сафар бар рақиби асосии худ дар мавсими соли ҷорӣ тими Парвози ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро бо ҳисоби калон мағлуб кард. оё гуфта мешавад ки пеш аз муҳлат тақдири медалҳои тиллоии чемпионати имсола аллакай ҳал шудаанд? шояд чунин бошад. гузориши мо дар ин маврид. дар вохӯрӣ бо дастаи Парвоз мутахассисони соҳаи футбол бар он ақида буданд ки соҳибони майдон метавонанд бо футболбозони Истиқлол баробар бозӣ карда дар мубориза барои медалҳои тиллои чемпионат ҷолибиятро ба вуҷуд оранд. аммо истиқлолиҳо бо маҳорати худ бори дигар нишон доданд ки онҳо имрӯз ангуштнамои футболи Тоҷикистонанд. аллакай дар дақиқаи 12 Девид Мауто ҳисоби бозиро боз кард. Ишмаил Калате дарвозабони Парвоз баъди ин гол тавонист то дақиқаи 60 дарвозаашро аз гол эмин нигоҳ дорад, аммо баъди зарбаи Хуршед Маҳмудов дарвозабон ба шигифт афтод ва пай дар пай пас аз зарбаҳои Фатҳулло Фатҳуллоев дар дақиқаи 70, Ҷаҳонгир Эргашев 75 ва Умедҷон Шарипов 82 тӯбҳо аз дохили дарвозааш гирад. дар ин давр Энергетик дар сафар клуби марказии варзиши Артиш Помиро бо ҳисоби 0-2 паси сар гузошт. Хуҷанд ҳам дар сафар Равшанро бо натиҷаи 3-2 мағлуб кард. бозиҳои лигаи миллии футбол миёни дастаҳои лиги якум низ идома доранд. тими Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ дар минтақаи марказ пешсаф аст ва дар даври навбатӣ дар майдони худ дастаи Нури Нуракро қабул кард. гузориши навбатии моро тамошо кунед. тибқи қарори Федератсияи футболи мамлакат дар ду минтақа суғду душанбе мусобиқаи футболбозон дар лиги якум шурӯъ гардидааст ки дар онҳо 20 даста ширкат дорад. дар минтақаи марказ тими Кӯктош пешсаф буда Нури Нуракро қабул кард. бозӣ дар аввал бо ҳуҷумҳои тарафайн шурӯъ шуд ва баъдан соҳибони майдон ки аз ин пеш дар се вохӯрии сафарии худ ғолиб омада буданд бо футболбозони бо таҷрибаашон чун Низом Раҳимов, Худойдод Нусратов ва Фозил Сатторов бозӣ аҳлона нишон дода тавассути голҳои задаи Собирҷон Холматов дар қисми аввали бозӣ ба сафи пеш баромаданд. ин бозигари шимори 10 соҳибони майдон аввал бо зарбаи хуб ҳисобро кушода, баъдан аз зарбаи пеналти ҳисобро 2-0 намуд. дар қисми дуюм футболбозони Нури Нурак як комбинасияи ҷолибро моҳирона истифода бурда ҳисобро тағйир доданд. муаллифи гол Шоҳназар Назаров гардид. бешубҳа дар ҳайати дастаи меҳмонон ин бозингар бо ҳунарнамоияш дили мухлисонро тасхир кард ва беҳтарин буд. умед аст ки дар ояндаи наздик Шоҳназар Назаров таваҷҷӯҳи мураббиёни дастаҳои пурқуввати лиги олиро ба худ ҷалб карда ба ҳайати ягон даста даъват мешавад. дар охири вохӯрӣ Худойдод Нусратов нишонзани беҳтарини дастаи Кӯктош голи сеюмро ба дарвозаи дастаи меҳмонон ворид кард ва вохӯрӣ
бо ҳисоби 3-1 ба анҷом расид. Дар суҳбат сармураббии дастаи Кӯктош Равшан Рӯзибоев арз кард ки ман аз ҳунарнамои футболбозони даста қаноатмандам. То ҳол ягон бозиро набохтаем ва бо як маром ба пеш меравем. мақсад ҷои аввалро дар минтақа гирифтан аст. аз ғамхории мардуми ноҳияи рӯдакӣ сарфарозем ки тими моро сарпарастӣ мекунад ва алҳол мо аз нигоҳи молиявӣ ягон мушкилӣ надорем. раиси даста ҳам ҳама мушкилоти моро сари вақт ҳал мекунад. барои мо бошад танҳо бозии хуб кардану тамошогаронро шод кардан аст. дар ҷумҳурии бахшида ба соли оммавияти футбол кормандони федератсияи футбол меҳргону чорабиниҳои пешбинишударо дар он идома медиҳанд. ин ҳафта ҳам чунин чорабинӣ барпо шуд. ҳамкоронамон аз ҷараёни ин вохӯрӣ гузориш медиҳанд. бо ташаббуси федератсияи футболи тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе фестивали футбол байни кӯдакону наврасон гузаронида шуд ки дар он мураббиёну коршиносон бо кӯдакону наврасони ба футбол майл дошта ҳар гуна машғулиятҳои шавқовар гузарониданд. ин иқдом дар доираи чорабиниҳо бахшида ба рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон ташкил шуда буд ки беш аз 120 нафар футболбозони оянда дар он иштирок намуданд. коршиносони федератсияи футболи тоҷикистон дар ин чорабинӣ бо кӯдакону наврасон машғулиятҳои омӯзишӣ гузарониданд ки чунин чорабиниҳо таваҷҷӯҳи кӯдаконро ба футбол бештар ҷалб мекунад. дина дар ноҳияи шаҳри Туз барои се ноҳияи дурдаст боз фестивал барои 250 нафар кӯдакони хурдсол гузарондем. ба онҳо тӯҳфа кардем, тақдим кардем либосҳои варзишӣ ва дар онҷо ҳам маъракаи мо дастаки баланд гузашт. ҳозир мана боз дар душанбеи маърака аст. ҳамин хел маъракаҳо ва чорабиниҳое ки мо ҳар рӯз ҳар ҳафта мегузаронем барои пешрафти футболи тоҷик аз ҳисоби ки кӯдакони хурдсоле ки нав қадамҳои як аввали худро ба футбол мегузоранд, онҳо аз ҳисоби ҳамин маъракаҳо ҳамин фестивалҳо футболро дӯст медоранд ва дар ояндаи наздик бозигарои хуб ҳам хоҳад шуд. ба гуфти намояндагони футболи мамлакат чунин маҳфилҳои мақсаднок дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ташкил шуда ба дастаҳои кӯдакона тув ва дигар ашёҳои зарурӣ тақдим карда шуд ки ҳамчун як ҳавасмандгардонии насли нав ба футболи муосир мебошад. мураббиёни футболи кӯдакона бароназаранд ки солҳои охир таваҷҷӯҳи насли наврас ба ин намуди варзиши даставӣ бештар гаштааст ва ҳамин аст ки шумораи дастаҳои футболи кӯдакона дар кишвар зиёд шудаанд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. тавре гуфтем рӯзи 7 июн дастаи мунтахабии мамлакат дар як рақобати дӯстона бо тими Эстония қува меозмояд. мо ба футболбозон дар ин вохӯрӣ комёбӣ мехоҳем. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. хайр то боздид.